шумо дар видеои аввал гуфтед ман дуо мекунам ки худо ҷони маро дар ҳамин ватан гирад, ман дар ҳамин ватан ҳастам. бовар кунед бисёр ҷавонони мо 80-90% ҷавонони мо дар мусофират ҳастанд, дар Европа, дар Русия ва дар дигар ҷо мусофират ҳастанд. бовар кунед онҳо хеле инро ба таҳқир қабул карданд ки шумо дар ватан худо ҷони шумо гирад, валекин мо дар мусофират мурда рафтаистем гуфта. хеле ин ба онҳо сахт расид, таҳқирона шуд. ва шумо ки ҳоҷи Мирзо одами исломӣ ки ҳастед, ман аз назари исломӣ ба шумо мегӯям ки дар ислом дар муҳоҷират будан ва дар муҳоҷират мурдан ин фахр аст. инро шумо хубтар медонед. расули акрам Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки фатҳи Макка кардан, Маккаро фатҳ кардан, ҳама саҳобагон фикр мекарданд ки тамом ин расули акрам дар Макка мемонанд, дар ватани худаш мемонанд, зеро ки ӯ ватани худашро сахт дӯст медошт. валекин ӯ муҳоҷиратро ихтиёр кард. ва саҳобагони гиромам нигоҳ мекунед ки ҳазорҳо онҳо ҳам сафарро ихтиёр карданд. қариб ки ҳамаи дар рӯи дунё қабри онҳо ҳаст. ва Абу Айюби Ансорӣ нигоҳ кунед, дар синни 90-95 сола дар замини Турсия дар ҷиҳод, дар пиронсолигӣ дар ҷиҳод, дар сафар ҷон ба ҷабор супорид. Халид ибн Валид нигоҳ кунед ки дар хона худованд ҷони ӯро гирифт ва ӯ гирья мекард ки ман як монанди шутури модда дар хона мурдаистам, валекин он ҳам дар мусофират буд, дар замини Шом буд. барои ҳамин саҳобагон ва расули акрам инҳо медонистанд ки дар ислом дар муҳоҷират будан ин фахр аст. ва худованд ҳам дар Қуръон мегӯяд ки касе дар роҳи худованд ҳиҷрат кард ва худованд тамоми гуноҳҳои ӯро мебахшад. ин ҳам як фахр аст ки мардум орзу доранд ки дар раҳмати худованд бошанд, дар мусофират бошанд. ва ин аст ки ҳоҷи Мирзо шумо даво доред ки мо исломӣ бошему ғайёри дин бошем, валекин шумо бошед исломро ҳимоят намекунед. лима тақулуна ма ла тафъалун. ва аз худованд дуо мекунам ки хатоги ману шуморо худованд бубахшад, дар роҳи рост мустаҳкам нигоҳ дорад ва дар амонаш нигоҳ дорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.